Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷуманд. Нашри барномаи иттилоати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Бохтар бо роҳбарон ва фаъолони вилояти Хатлон мулоқот карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо натиҷагирӣ аз дастовардҳои сокинони вилояти Хатлон дар соли таҷлили 30-мин солгарди истиқлоли давлатӣ дар назди роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он барои татбиқи ҳадафҳои стратегии кишвар, амалисозии барномаҳои давлатӣ аз ҷумла стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030 ва барномаи миёнамуҳлати рушд барои солҳои 2021-2025 вазифаҳои мушаххас гузоштанд. дар 3 соли охир дар шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 8300 иншоот бо таъсиси зиёда аз 40 000 ҷойи корӣ сохта ба истифода дода шудааст. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии вилояти Хатлонро ҳамаҷониба таҳлил карда таъкид намуданд, ки суръати иҷрои барномаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он дар соли 2021 ба талабот ҷавобгӯ набуда, сатҳи татбиқи лоиҳаҳои дар онҳо пешбинишуда дар қиёс бо нақшаҳо хеле паст мебошад. вобаста ба ин сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он супориш доданд, ки якҷо бо вазорату идораҳои марбута иҷрои сифатноку саривақтии лоиҳаҳои дар барномаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилоят ва шаҳру ноҳияҳо ворид шударо таъмин намуда ба нақшагирии рушди иҷтимоиву иқтисодиро ба таври воқеъбинона ва бо дар назардошти ҳадафи саноатикунонӣ бо суръати кишвар ба роҳ монанд. дар замони соҳибистиқлолӣ барои таъмин намудани рушди соҳаҳои мухталифи иқтисодиёти вилояти Хатлон ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо беш аз 63 миллиард сомонӣ маблағ равона гардидааст. барои пурра ва босифат татбиқ кардани лоиҳаҳои дар вилоят татбиқшаванда, ҷонло кардани раванди ҷалби сармояи мустақими ватаниву хориҷӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва таъмин намудани шароити мусоиди инфрасохторӣ, роҳбарияти вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он вазифадор шуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарони вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он супориш доданд, ки якҷо бо вазорати молия ва кумитаи андоз ҷиҳати саривақт ва пурра ҷамъоварӣ намудани андозҳо, кам кардани бақияпулии онҳо, роҳ надодан ба қарздории музди меҳнат, ташаккули буҷети маҳаллӣ, истифодаи самараноки маблағҳо ва шаффофияти хароҷоти онҳо тадбирҳои қади андешанд. зимни таҳлили вазъи соҳаи саноати вилояти Хатлон ва арзёбии ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат оид ба саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва ноил шудан ба ҳадафҳои стратегӣ солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат таъкид гардид, ки соли 2021 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар вилоят ба 10,2 миллиард сомонӣ баробар шуда, нисбат ба соли 2020 беш аз 11% афзудааст. соли 2021 дар вилоят ҳамагӣ 86 корхонаву коргоҳи нави саноатӣ бо 1140 ҷойи корӣ ба истифода супорида шудааст, ки 36 адади онро корхонаҳо ташкил медиҳанд. ҷиҳати мутобиқ кардани нишондиҳандаҳои мазкур ба талаботи саноатикунонӣ бо суръати кишвар, сарвари давлат ба роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳру ноҳияҳои он якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор супориш доданд, ки бо ҷалби васеъи соҳибкорону сармоягузорон рушди соҳаҳои мухталифи саноат, хусусан саноати сабуку хӯрокворӣ, мошинсозӣ, химия, истеҳсоли масолиҳи сохтмон ва дорусозиро бо ворид намудани технологияҳои муосир ва тавассути коркарди пурраи захираҳои ашёи хоми вилоят, аз ҷумла канданиҳои фоиданок, маҳсулоти кишоварзӣ ва растаниҳои шифобахш таъмин карда, ба ин васила ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ ва ивазкунандаи воридотро афзоиш диҳанд.
роҳбарону масъулини вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он вазифадор шуданд ки якҷо бо вазорату идораҳои марбута дар самти истифодаи самараноки обу замин, зиёд намудани майдони кишт, беҳтар кардани фаъолияти хоҷагиҳои тухмипарварӣ, истифодаи усулҳои агротехникаи пешрафта, баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳо, афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, таъсиси марказҳои логистикӣ, инчунин доир ба нигоҳдории коркард, бандубаст ва содироти маҳсулоти соҳа тадбирҳои иловагӣ андешанд. раисони вилояти Хатлон, шаҳру ноҳияҳои он, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ вазифадор шуданд ки ҷиҳати соҳибкасб гардонидани сокинон ва баландбардоштани нишондиҳандаҳои шуғлнокӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ намоянд. дар ин самт масъулин супориш гирифтанд ки хусусан барои беҳтар намудани сифати маҳсулот ва касбомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ тадбирҳои иловагӣ андешида, омӯзиши ихтисосу ҳунарҳоро тибқи талаботи бозори меҳнат бароҳ монанд. барои ислоҳи камбудиҳо дар соҳаи тандурустӣ ва дастрасии аҳолӣ ба хизматрасонии беҳтари тиббӣ, роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазифадор шуданд ки доир ба бартараф намудани норасоии табибон ва кормандони миёнаи тиббӣ дар муассисаҳои тандурустӣ ва дигар камбудиҳои ҷойдошта фавран чораҷӯӣ намоянд. дар охир сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд ки мардуми сарбаланди вилояти Хатлон минбаъд низ ба хотири пешрафти давлат ва ободии ватан сарҷаму аҳлона ва содиқонаву софдилона заҳмат кашида ба дастовардҳои боз ҳам бештари иҷтимоиву иқтисодӣ ва сатҳи аз имрӯза беҳтари зиндагии ҳар як оила ноил мегарданд. баъди суханронии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии вилоят, раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ва раисони як қатор шаҳру ноҳияҳо ба сарвари давлат ҳисобот доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қасри миллат кадрҳоеро ки ба вазифаҳои пурмасъули вазорати корҳои дохилӣ таъин гардиданд ба ҳузур пазируфтанд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сардорони раёсату шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Кӯлоб, ноҳияҳои Ҷайҳун, Вахш, Темурмалик ва шаҳри Тузи вилояти Хатлон, сардорони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияҳои Файзобод, Нуробод ва сохторҳои марказии вазорати корҳои дохилӣ аз ҳисоби кадрҳои соҳибтаҷрибаву тахассусманд таъин гардиданд. зимни мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз авзои минтақа ва ҷаҳон таъмини волояти қонун, мубориза бар зидди ҳама гуна қонуншиканиҳо, пешгирии қочоқи маводи мухаддир, силоҳ ва дигар ҷиноятҳои фаромилӣ ёдовар шуда таъкид намуданд ки кадрҳои ҷавону болаёқат вобаста ба таҳдиду хатар ва ҷиноятҳои замони муосир пайваста омӯзанд ва бо истифода аз технологияи муосир сатҳи донишҳои тахассусии худро боз ҳам баланд бардоранд. поквиҷдонона, содиқона ва бо масъулияти баланд манфиатҳои миллату давлатро аз ҳама манфиатҳои дигар боло гузошта бо дасту дили пок ба нафъи давлату миллат хизмат намоед. иброз доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар анҷоми мулоқот. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 24 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳамидзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ҳамидзода Баротали Партов бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. идомаи ахбор. дар соҳаи саноати мамлакат стратегия ва барномаҳои гуногун ба монанди стратегияи миллии рушд барои давраи то соли 2030, барномаи саноати кунонии босуръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 амалӣ мегардад ки мақсади асосии онҳо навсозии корхонаҳои аз фаъолият бозмонда, бунёди корхонаҳои нав,
татбиқи технологияҳои инноватсионӣ дар истеҳсолот, таъсиси ҷойҳои корӣ ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ мебошад. зулфия раҳимзода мавзӯъро идома медиҳад. саноати кунонӣ бо сурат яке аз ҳадафҳои стратегӣ ва муҳими ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ва барои татбиқи он фазои муфид фароҳам оварда шудааст, ки истиқлолияти энергетикӣ аз ҷумлаи муҳимтарини он аст. соҳаи энергетика ки ин яке аз соҳаҳое мебошад ки заминаи асосии саноати кунонӣ бо суръат ба ҳисоб меравад. дар 10 соли охир хароҷотҳои бюҷети давлатӣ ба соҳаи энергетика 4 маротиба ё ки ба 3 миллиарду 387 миллион сомонӣ афзоиш ёфтанд. агар дар соли 2010 ҳиссаи хароҷотҳо ба соҳаи энергетика 13.3%-ро ташкил медод, аллакай дар соли 2020 ин нишондиҳанда ба 20% расид. дигар сарчашмае ки мамлакат пайваста кӯшиш менамояд захираҳои молиявиро ҷалб намуда, и албатта аз ҳисоби қарзҳои хориҷӣ мебошад. ба ҳолати 1 январи соли 2020 ба соҳаи энергетика зиёда аз 2.1 миллиард доллар равона карда шудагӣ аст, ки зиёда аз 31 созишномаи қарзӣ дар самти мазкур татбиқ карда истоданд. дар Тоҷикистон саноати кӯҳӣ, сабук ва хӯрокворӣ аз ҷумла коркарди маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза, металлҳо, сангҳои қиматбаҳо, нахи пахта, пилла ва умуман истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз ашёи хом аз самтҳои афзалиятноки рушди саноат маҳсуб меёбанд. ҳиссаи соҳаи саноат дар соли 2020 17%-ро ташкил дод дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ. агар маҷмӯи маҳсулоти саноат дар соли 2000 4.1 миллиард сомонро ташкил медод, аллакай дар соли 2020 ин ба 7.5 маротиба афзоиш ёфт, яъне ки наздики 31 миллиард сомонро ташкил дод. тибқи таҳлилҳои маълумотҳои оморӣ ва тибқи он пешгӯиҳое ки дар стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои то соли 2030 оварда шудааст, агар тамоми кӯшишҳо дар самти татбиқи саноаткунонӣ бо суръат ба таври мукаммал ва ба таври мунтазам роҳҳои худро пайдо кунанд, ҳиссаи маҳсулоти саноат дар маҳсулотҳои содиротӣ ба 2.5 миллиард доллар мерасад, ки ин имконият фароҳам меорад то мо дар тавозуни пардохти худамон як беҳбудии хуберо мушоҳида кунем. яъне имконият фароҳам меорад ки ҳиссаи содиротии мо нисбат ба ҳиссаи воридотимон бартарият пайдо намояд. иқтисодшиносон ба он назаранд, ки дар Тоҷикистон имкониятҳои хуб барои рушди саноати мошинсозӣ, кимиёвӣ, металлургия ва дигар соҳаҳои афзалиятноки истеҳсолӣ мавҷуд аст. дар асоси дурнамо дар 5 соли минбаъда корхонаҳои нав бунёд мегарданд ва ҳаҷму истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ бо истифода аз технологияи муосир афзоиш дода шуда, иқтидори содиротии мамлакат тақвият дода хоҳад шуд. зулфия раҳимзода, баҳодури қурбон, шокири саид, ахбор. дар ноҳияи вахш ба истиқболи ҷашни наврӯз ҳамарӯза тадбирҳои ободонӣ ва сабзу хӯрамнамоӣ вусъат дода мешавад. дар ин замина сокинон корҳои ободониву созандагиро вусъат мебахшанд. аз анҷоми тадбирҳои экологӣ ва тақвияти раванди бунёдкорӣ дар ноҳияи вахш абдурозиқи азиз ва зубайдуллои қодир гузориш медиҳад. маркази ноҳияи вахш, ҷамоати шаҳраки вахш рӯз то рӯз ободу зебо мегардад. махсусан ба истиқболи баҳору наврӯз дар ҳудуди ноҳия иқдомҳои сабзкорӣ, ободонӣ ва гулзоркунии муҳити атроф вусъат ёфта кӯшиш мекунанд, ки маркази ноҳияро ҳамеша тозаву озода ва сабзу хӯрам нигоҳ доранд. соли гузашта дар доираи гиромидошт аз 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои ҳудуди шаҳраки вахш то ҷамоати деҳоти 20 солагии Тоҷикистон аз нав бунёд карда шуда, дар ҳудуди ҳар ду тарафи роҳ сутунпояҳои чароғонкунандаро насб намуданд. акнун маркази ноҳияи вахш шабона ҳам ба макони истироҳату фароғати сокинон табдил ёфта, дар чунин фазои ободу зебои ватан якҷоя бо аҳли хонавода сайругаштҳои оммавӣ ташкил мекунанд. махсусан саҳни майдони парчами давлатӣ ва фавораҳои ранга иштиёқи сокинонро барои бархурдорӣ аз чунин мавзеъҳои тамошо бештар мегардонад. чун аз пеш ҷашни наврӯзи байналмилалӣ қарор дорад, сокинони ноҳияи вахш ҳамарӯза ба ҳашарҳои оммавӣ баромада дар сабзу хӯрамгардонӣ ва анҷоми дигар тадбирҳои экологӣ ҳиссаи арзанда мегузоранд. махсусан дар ҷамоати шаҳраки вахш ва ҷамоати деҳоти тоҷикоботи ноҳия иқдомҳои сабзкорӣ ва тозаву озода намудани кӯчаву хиёбонҳои асосӣ бештар роҳандозӣ мегарданд. кормандони хоҷагии манзилии коммуналӣ тозагии кӯчаву маҳаллаҳоро таҳти
таҳти назорат қарор дода ба масъалаи чароғонкунӣ, насби шиёру овезаҳо ва дизайни ҳудуди шаҳрак мароқи бештар зоҳир мекунанд. дар чунин ҳашарҳои якҷоя дигар кормандони ташкилоти идораҳои ноҳиявӣ низ саҳми муносиб гузошта талош меварзанд ки ҷашнҳои дар пеш истодаро хуб истиқбол намоянд. кишоварзон низ ба мавсими кишту кори баҳорӣ омодагӣ гирифтанд. бо истифода аз техникаҳои таъминнамудаи корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг шудгори заминҳоро вусъат бахшида ният доранд ки аввалҳои моҳи март дар мавзеъҳои тавассути истгоҳҳои обрасонӣ обёришаванда кишти чигитро оғоз бубахшанд. мутахассисони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ низ инҷониб ба шартномабандии мавсими нави обёрӣ шурӯъ карда каналу иншооти обрасониро тоза менамоянд. ҳар сола мо заҳбуру заҳкаш шабакаҳои обдиро тибқи нақша тоза менамоем. имсол ба нақша 34 километр заҳбуру заҳкаш 34 километр шабакаҳои обдӣ ба нақша гирифта шудааст. чихеле ки дар навор дида истодаед, як адад экскаватор тариқи шаҳрномавӣ заҳкаши шоҳрои ноҳияи Балхӣ шаҳри Бухтаро тоза намуда истодааст ки нақшаи ҷамоати Тоҷикобод 12 километр ба нақша гирифта шудааст. шабакаҳои обдӣ бошад 4 километр. дар ноҳияи восеъ бо мақсади саривақт оғоз ва дар муҳлати пешбинишуда ба анҷом расонидани маъракаи кишту кори баҳорӣ техникаи соҳавӣ пурра омода карда шуд. гузориши ҳамкорони мо. дар ноҳияи восеъ корҳои омодагӣ ба маъракаи кишту кори баҳорӣ бо маром идома дорад. дар доираи ин тадбир барои самаранок истифода бурдани ҳар як қида замини корам ва дар муҳлати хуби агротехникӣ гузарондани кишти зироатҳо дар асоси нақша чорабинии раёсати кишоварзӣ ва мақомоти иҷрои ҳукумияти давлатӣ техникаи соҳавӣ баъди таъмир барои санҷиши мутахассисони бозрасии назорати давлатии техникаи кишоварзӣ ба хати тайёр гузошта шуд. дар ноҳияи восеъ 812 техника мавҷуд мебошад. аз он ҷумла 60 адад тасмачарх, 149 адад байниқаторӣ, 603 адад нақлиётӣ, аз он ҷумла тухмипошакҳо 93 адад мебошад. техникаҳо ба кишти кори баҳорӣ омода аст. дар ноҳияи восеъ то имрӯз аз майдони умумӣ 22045 гектар, дар майдони 12356 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шудааст. мувофиқи дурнамо имсол кишоварзони ноҳия ният доранд ки дар майдони 7556 гектар кишти чигит ва дар маҷмӯъ дар майдони 1254 гектар кишти сабзавот гузаронанд. бо мақсади иҷрои таркиби кишти баҳории зироатҳои кишоварзӣ дар хоҷагиҳои ноҳия тухмии хушсифат захира ва техникаи соҳавӣ бошад аллакай пурра ба кор омода гардидааст. тавре таъкид шуд дар муқоиса ба чанд соли пешин парки техникии хоҷагиҳо мукаммал буда ҳамзамон дар ноҳия барои дастрасӣ ба техникаи лозима маркази хизматрасонии техникӣ ва филиали корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг амал мекунад. дар чорабинии муоинаи техникӣ дар баробари кишоварзони ноҳия аз ҷониби ин марказҳои хизматрасонӣ низ якчанд номгӯи мошинолот ва техникаи соҳавӣ ба хати тайёр гузошта шуд. дар ин тадбир бо ибтикори мақомоти иҷрои ҳукумияти давлатӣ гӯшаи ихтироъоти техникави мошиноти кишоварзӣ, намоиш фурӯши ниҳол, гулу бутаҳо ва тухмии зироатҳо низ ташкил карда шуд ки дар он хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ ва тухмипарварии ноҳия навъҳои ниҳол ва тухмӣ ба шароити маҳал мутобиқро ба фурӯш пешниҳод карданд. ҷиҳати ҳавасмандӣ ва дар асоси тавсияи деҳқонони соҳибтаҷрибаву мутахассисони соҳа ба роҳ мондани кишти зироатҳо ба ин чорабинии собиқадорони меҳнат низ ҷалб гардида ба кишоварзон оид ба робитаи илм бо истеҳсолот, баландбардоштани боздеҳи замин ва риояи қоидаҳои агротехникӣ дар кишту парвариши зироатҳо маълумоти муфассал дода шуд. кишоварзони ноҳияи восеъ ният доранд ки имсол бо мусоид омадани мавсими баҳор кишти чигит ва дигар номгӯи зироатҳоро аз аввали моҳи март шурӯъ карда имсол низ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулотро зиёд намоянд. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. тансият хунобод бошед.